Kia K5 соли барориш 2010. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Шумо наде ако? Ҳа, майда майда. Ман ин намуд аз қафои мошин. Боз қафош бибинед, чор паҳроникҳои қафо дорад, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ду сиденияҳои пеш гарму хунук, дӯстон, бортош компютер, климат-контрол, мултирол, рӯлош лифт, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, инҷаҳо бо AUX-у USB плееру ҳамаша мехонад, дӯстон. Калиташ стоп-старт. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Хай чипаша пустос, пробегашам ҳозир фаҳмида мегӯем, дӯстон. Боз ман ин рӯлаш обогрев будааст. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лифт, мана ҳам сиденияш кожаный. Ҳамто пробегашам фаҳмид. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Бомаш панорама. Пробегаш 131 ҳазор километр пробег. Мотор ду, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Нӯта? Расходаш 9 литр, 10 литр киди 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 883 36 66. Зафира Б соли барориш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мана дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, ин тамоми аз қафою аз паҳлӯҳояш нишон медиҳем. Маъқул шавад агар занг мезанитон. Ду электропакет дорад, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, ва инҷа CD плеер дорад, ду сиденияҳош обогрев сидения, боз ва инҷа центр замок, борт компютер, климат-контрол, мултирол, рӯлош лифт, пробег 224 ҳазор километр пробег, дӯстон. Фақат ин ки мошин камакак баъди вагон гаштагӣ. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 екатек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта ако? Газ киди. Расходаш газ киди 110 та мегардад. Расходаш 10 та газ киди 110 километр мегардад. Гусосиян, ин аккумулятораш нав, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Боз соҳиби мошин гуфтасиян ки обмена мешавад. Любой намуди мошини ҳами мошинҳои сабукрав киди ивазам мешавад гуфтасиян. Телефон барои маълумот 92 678 23 918 89 98 38. Hyundai Avante соли барориш 2007. Мошин вагон дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет ва инҷа центр замок дорад, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, титроник, ва инҷа ҷои AUX-у ҷоҳои наушнику, дӯстон. Боз ман инҷа ду сиденияҳош обогрев сидения, климат-контрол, мултирол, рӯлош лифт, CD плеер дорад, магнитофон дорад, пробегаш 162 ҳазор километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин. Ва ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Сиденияҳош кожаный мебошад, бисёр дар як ҳолати хуб. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш 7 литр киди 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 880 20 02. BMW 323 соли барориш 2009. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳам пешу пушт партон дорад дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, 2 ойначош электроника, коробкаш автомат, 2 сиденьиш обогрев сиденье, инҷа CD плеер дорад, центр замок, мультирул, рулош лифт, калиташ стоп старт, пробегаш 375 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный, ҳам сиденьяш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Боз инҷа люкам дорад. Мотор чанд ко? Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 115 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 876 04 04. Toyota Camry соли барориш 2009. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Боз инҷа задни камера ҳам дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титрон дӯстон. Инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, мультирул, рулош лифт. Пробегаш чанд? Мил. Не, калиташ нест ми? Пробегиш ҳам мефаҳмем дӯстон. 133 000 километр пробег. Боз ин ду ойначаҳои пешам электроника. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Ин мобайнашанда мини бар дорад. Чӣ хеле ки дида истодаед? Ҳолатош хуб. Дӯстони азиз, ҳам муоини техникиш, ҳам иҷозати махсусаш то моҳи сентябри соли 2022. Мотор 2.4, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4 дӯстон. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 105 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 38 35.